аз сӯи ноболиғон ҷиддан назорат ва барои то 14 сола имаш ки худо хоҳад мо ҳеҷ вақт ба зарари мардум кор намекунем. Зиёда аз дата административни правонарушения кунад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаш мегардонем, бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. Касое ки дар Россия қарор дорем, агар шумо бихоҳед донистан ки регистратсияи шумо оригинала ё ки фалшивияй, номери WhatsApp мебарояд бинависонед, проверкаи регистратсия мекунад. Чихеле ки медонем, ҳозир ба приложени кадесиям бисёри регистратсияҳо дар база нестанд. Пешниҳоди вакили ҷумҳурии Тоҷикистон: истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ барои ноболиғони то 14 сола манъ карда шавад. Яъне ки вакилони парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон қайд карданд ва пешниҳод карданд ки ба ворид кардани тағйирот ба қонун истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ аз сӯи ноболиғон ҷиддан назорат ва барои то 14 сола пурра манъ карда шавад. Коршиносон мегӯянд, манъи истифодаи шабакаи иҷтимоӣ беҳтар аст онро назорат кардан. Яъне ки то 14 сола пешниҳод карданд ки истифода бурдани шабакаҳои интернетӣ манъ карда шавад ва барои наврасони 14 то 17 сола бошад, танҳо бо иҷозати хаттии волидон иҷозаи истифода аз шабакаҳои иҷтимоӣ дода шавад. Аз ин пешниҳод қариб 4 моҳ гузаштааст. Яъне ки ҳамин чизеро ки дар бораш гап задастем, 4 моҳ шуд ки аллакай дар ҷаласаи чиза қайд карда гуфтагианд. Яъне то 14 солара тасмим гирифтагианд ки умуман иҷозат натиҳанд назорат кунанд ва аз 14 сола то 17 солара бо иҷозати падару модар, яъне бо иҷозати волидайн бо тариқи дархост баъдан иҷозат дода шавад. Ин бод як информатсияи нав тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад, агар ки қабул шавад ҳамин чиз. Ва акнун комментарияҳои шуморо мехонем камтар, ба саволо ҷавоб мегардонем. Касе ки доруҳои гиёҳӣ мехоҳад истифода кунад, видеоро тамошо кунед, ҳатман фармоиш диҳед. Ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. Арабов нависонда. Салому алейкум. Барои проделити патент кардан як видео барода. Саломат бошед. Пешакӣ раҳмат. Барои проделени кардани патент шумо ки агар трудовой договор надошта бошед, мутаассифона бегзаштани граница наметонед. Агар шумо трудовой договор дошта бошед, 1 моҳ пеш аз будшидани муҳлати патентон метавонед ки бегзаштани граница ҳамура проделит бикунед. Сайдалиев нависонда. Агар приложенияи Амина дар телефонмон фаъол кунем, отпуска Тоҷикистон равем, баргашта оям ягон проблема намешавад? Ин дуюм бор аст ҳамин савола додастам, ҷавоб намегардонем. Ягон проблема намешавад дар ин масъала. Як нафари дигар нависондае ки приложенияи VPN дар Россия манъ карда бошанду ҷарима кунанд. Мо барномаҳои тира чӣ хел тамошо мекунем. Аки бародари азиз, гап сари барномаҳои ман намеравад ва ман дар ҳаррӯза видеоҳом қариб мегӯям ки VPN дар Россия иҷозат нест. Ҳозир ғайри барномаҳои ман мардум ҳазор видео тамошо мекунанд. Яъне ки пурай видеое ки мардум тамошо мекунанд, причинаи видеои ман шида наметавонам ба ҳамин хотир. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алейкум акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар кай мешавад? Моҳи дигар сар мешавад, яъне ки дар моҳи октябр сар мешавад. Як нафари дигар нависонда Сорбон юрист. Як савола ҷавоб диҳед. Агар муҳоҷир регистратсия дошта бошад, не ки пули патента 1 моҳа наспорад, депортатсия мекунадш ва чӣ хел депортатсия мекунадш? Чӣ хел депортатсия кардани ягон шаҳрванди хориҷира ягон юристи Россияро намедонам, марам намедонам аввалаш. Яъне ин чиза суд ҳаллома мебурора. Ҳар чизеро ки судя ба назар гирифта ҳаллома бубурора, баъдан аниқ мешавад ки чӣ хели депортатсия, чанд сола депортатсия мешавад. Ва дар масъалаи бе патент пули 1 моҳаша наспорида бошад, аллакай бе патент қарор доштани ҳамун шаҳрванди хориҷӣ худаш як нарушени ба ҳисоб меравад. Умедворам ки хуб ҷавоб гирифтӣ ба саволот. Як нафари дигар нависондаи акаи Сорбон. Мараи Москва гардондам, 9 моҳ шуд. Кай мешавад барои бо Москва? Шумо ҳозир метавонед ки рафта ба ҷои шиноснома ва раводид муроҷиат бикунед, дар уҷа як бор тамоми линиҳоятонро проверка кунед, ҳамуҷа аниқша мегӯям барои шумо. Ҳабибов нависондаи. Бача,
чӣ қадр шумо ҳамин мардума фреб мекунед, барои сум шида бас шикунед. На узбек, на қирғиз ҳамхели блогер надоранд. Бас ёхӣ. Мардума ки фреб карданд? Ман сум ягон тайтра гирифтам ё ягон тайтра сум талаб кардам. Фреб кардан чиро дар назар дорӣ ту? Чиро дар назар дорӣ? Ақли ту ҳамин фреб кардана ҳатто наметонад дахилаш соображат карда ки чӣ фребае, чӣ ростае. Фреб. Мо ягон тай шуморо ягон фреб накардем. Фреб гӯяе ки меброра ягон информатсияи дурӯға пешкашон мекунад. Сумтона мегирад ва ягон кортона буд намекунад. Аввалаш ки ман ба суми ягон тайта муҳтоҷам нестам ва дуюмаш ки худо хоҳад мо ҳеҷ вақт ба зарари мардум кор намекунем. Як нафари дигар нависондаи салом Макаи Соломон. Ҳамин мегуфтанд ки дар Россия чандта штраф кунӣ депортатсия мешавад. Агар шаҳрванди хориҷӣ дар як сол зиёда аз 10 та административни правонарушение кунад, метавонад ки аллакай номша дар чорн списка, яъне депорт мешидагиҳода ворид бикунад. Манон нависондаи салом Макаи Соломон. Границаҳо ҳувиянд ё ки не? Бале, границаҳо чӣ қиле ки буд ҳамухе кушодаи дар бораи маҳкам шиданаш ягон информатсия нест. Мақсади ягон мардум рафта омадасиянд. Зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.